ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. тобови ҷангори вазни сабук UFC Пэдди Пимблейд гуфт ки кадом муҳориба дар вазни сабук аз ҳама муҳорибаи вазин барои ӯ шуда метавонад. Биёед суханҳои Пэддиро гӯш мекунем. аз рӯи стил Арманд Сарукян аз Илия Топурия дида рақиби вазнинтар аст, чунки ӯ ҷангори ҳақиқии вазни сабук аст ва ман фикр мекунам ки греплинги ӯ аз греплинги Илия Топурия дида зуртар аст. Топурия дар зарбазанӣ зуртар аст, аммо стилҳо ҷангҳоро месозанд ва аз нуқтаи назари стилҳо Сарукян барои ман рақиби вазнинтар мешавад, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Пимблейд Армандро аз ҳама рақиби вазнин дар вазни сабук мешуморад, ҳатто аз чемпион Илия Топурия. шумо бо ин суханҳои Пимблейд розӣ ҳастед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҷангвари топи вазни нимёнаи UFC Иен Гери боварӣ дорад ки Ҷек Дела Маддалена шанси ба нокаут равон кардани Ислам Махачевро дорад. ман мехоҳам дар вақти муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Маддалена дар толор ҳузур дошта бошум. ин муҳорибаро аз пешӣ тамошо кардан мехоҳам, чунки вақте ки ту муҳорибаро аз пешӣ тамошо мекунӣ, ҳамаи чизро дигар гуна мебинӣ, на ба монанди дар телевизор. аз рӯи стил ин муҳорибаи беҳтарин аст. Ислам дар ҳама мавқеъ беҳтарин аст ва аз ҷанг ба ҷанг зуртар шуда истодааст. лекин Ҷек низ ҳамчунин. ба назари ман дар ин муҳориба нақши калонро қаду қомат мебозад ва ман сидқан боварӣ дорам ки ӯ шанс дорад ки Ислам Махачевро ба нокаут равон кунад, гуфтааст Гери. хотиррасон мекунам ки Иен Гери яке аз довталабон барои камарбанд аст ва бо ғолиби муҳорибаи Махачев ва Маддалена вохӯрда метавонад. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, Алекс Перейра Магомед Анкалаевро тарсончак номид ва гуфт ки Магомед аз ӯ тарсида дар як ҳуҷра пинҳон шуд. Магомед бошад дар ин суханҳои ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ин масхарабозе ки ман бо ӯ меҷангам гуфт ки ман аз ӯ пинҳон шудам. ман ба ӯ реванш дода истодам ва ӯ бояд ки аз ман сахт миннатдор бошад. ман ӯро тамоми 5 раунд задам ва дар вақти муҳориба бо ӯ чӣ коре ки хостам кардам. биёед таваҷҷӯҳи худро ба муҳориба медиҳем, на ин ки дар лақидани бефоида. ин шахс аллакай 3 маротиба дар карьераи худ ба нокаут равон шудааст, аммо бошам ҳатто боре ҳам нокдаун шудагӣ нестам. ин дафъа ман ӯро ба 4-ум нокаут равон мекунам ва таърих ба анҷом мерасад, навиштааст Анкалаев. ана Перейра бошад дар ҷавоб ана ҳамин наворо нашр карда Анкалаевро ба қайд гирифт. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, пеш аз муҳориба бадбини онҳо рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст ва мо шуморо реванши шавқовар интизор аст. ва дӯстон, як факти аҷиб оиди Магомед Анкалаев. Анкалаев дар UFC 2 реванш гузаронидааст зидди Ҷонни Уокер ва Ион Кутселаба ва дар ҳар дуи ин реваншҳо ӯ рақибони худро ба нокаут равон карда буд. ба фикри шумо дӯстон, рӯзи 5 октябр дар реванш бо Перейра Магомед ин кори худро такрор карда Перейраро ба нокаут равон карда метавонад ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.